هذا النور شفاء صدور. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خدایی که جان آفرید، سخن گفتنم در زبان آفرید. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. برادران و خواهران اهل اسلام، аз шумо хоҳиш карда мешавад, ки ин наворро то ахир тамошо кунед. Ин наворро ба дӯстонатон дар имо, Вайбер, Ватсап поделиться кунед. Рӯзе Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам аз бозори Мадина берун омада, сагеро дид. Хост пеши ӯ рафта, аз аҳволи ӯ бипурсад ва салом кунад. Ҳамин вақт Аллоҳ таоло Ҷабраил алайҳиссаломро ба хидмати Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам фиристод ва он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаламро манъ кард, ки эй ҳабиби ман, ин саг нест, балки шайтон аст. Он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд, ки эй Ҷабраил, агар ин шайтони лаин аст, низ аз вай мепурсам, ки чаро мегирияд, то маро маълум шавад, ки ин лаин аз чунин гиря чӣ муроде дорад ва аз кадом кор гиря мекунад. Пас он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд: эй лаини муҷиб, гиряи ту чист? Шайтони лаин гуфт: эй ҳабиби Худо, туро маълум нест, ки ман чунон илм доштам ё ин ки чунон шогирде сабақ медодам, ки баъд аз 70 000 сол навбати дигаре меомад. Дар он вақт мартабаи Ояталкурсиро дар лавҳаи маҳфузе навишта дидам. Агар касе як бор Ояталкурсиро бихонад, ҷони ӯро Худои Таоло ба қудрати хеш қабз кунад. Эй Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам, хотири ман ҷамъ буд, ки ҳеҷ паёмбарро баҳри уммат ин оят нозил нашуда буд. Ман умедвор будам, ки тамоми мардум ҳамроҳи ман ба дузах хоҳанд рафт ва рафиқи ман хоҳанд шуд. Алҳол ҳайрону парешонам аз он рӯзе, ки Ояталкурсӣ бар уммати ту нозил шудааст. Бинобар он хун аз чашми худ мегирям, чунки хонандаи Ояталкурсӣ дар дозах нахоҳад рафт ва рафиқи ман нахоҳад шуд. Пас эй муъмин, маълум кун ва ёд дор, ки Худои Таоло инчунин шараф дар Ояталкурсӣ андохтааст. Лозим аст, ки шабу рӯз онро бихонӣ ва ба ғафлат набошӣ. Ва қавли шайтони раҷим, ки мисли ман 70 000 шайтон ҷамъ шавад, хонандаи Ояталкурсиро гумроҳ натавон кард. Пас эй муъмин, бидон, дар он рӯзе, ки Аллоҳ Таоло Ояталкурсиро фиристод, он рӯз ҳазрати Ҷабраил алайҳиссалом бо 70 000 фаришта барои ёрии пеши Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам омада буд. Ҳар ки Ояталкурсиро баъд аз намози панҷвақта бихонад, дар биҳишт дарояд бо баракати ин калом. Касе ки амал кунад, Аллоҳ дари биҳиштро барояш бозгардонад. Валлоҳу аълам. Бародарони азиз, худоҳофиз.